ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Афто ТВ хуш омадед мегӯям шаҳрвайнар. имрӯз 7 сентябри соли 2024 рости гап навор кардагаем баҳри шумо. бовар дорам ки ай навори имрӯзаи кайги ман худата ягон мошин ба таби дил мегирӣ бардор азиз. мошинамон арзон мондагиянд, талаботҳои хичонда ҷавобгӯ. пайгирӣ кинед дӯстони азиз, тамошо кинед навори имрӯзара. дӯстон ва бародарон, касоне ки нав омаген дами канали мо як дона лайкчаи бесима бизанед ва подписия сара зер кинед. агар дошта бошед шумо мисли ҳамин инсоно мошини фурӯшӣ, ба WhatsApp мо муроҷиат кинед, дар YouTube канал мемонем бародари азиз, савдош мекунед. гапа зиёд намекунем, навора тамошо мекунем. ба эълони якми имрӯзамон мегзарем. инак эълони якмон Opel Astra F. дӯстдорони Astra F ҳам бисёр арзон рости гап. Astra F имрӯзамондагӣ ман камтара краска талабай. солиш 90 дар шаҳри Душанбе қарор дора. айни ҳол нархша 20,000 сомонӣ мега. бензин плюс газ дар кузови универсал. объем моторш 1.6, коробкаш механика дӯстон. фақат Opel ҳо мондагием, аз як лав тамошо кинед, фақат ҳаловат бибаред. коробкаш механика, рақамош 113 55 03 06. мошин мега дар ҳолати миёна қарор дора. ҳуҷҷатош солонаш боз 3 моҳи дигар ҳаст. дастурат маълумай, мақсад муомилаи хуб ҳам дорад. мотор коробкаш ҳамаш айни ҳол 100%. мақсад бирен мошина бибинед ай пеш, исӯса ҳайкиян маъқултон боша, 20,000 сомонӣ боз муомила мошина бигирен. ба эълони дуюмон мегзарам. инак эълони дуюмон Opel Astra F. инашам ира солиш 1995 дар ноҳияи Восеъ қарор дорад дӯстон, бо нархи 21,500 сомонӣ. мошинаи арзон мондагием гуфтем ку, фаромӯш накунед дӯстон як дона лайкчара. бензин плюс газ дар кузови универсал. объем мотораш 1.6, коробкаи и механика. рақамош 409 18 19. бародари азиз мега мошинчак камрасхода иншоалло баракача меёвӣ. мотор коробка гарантияш қатъӣ, тагаш пусидагӣ надора. ходовоиш нав, масла, филтр нав, 4 баллон нав, короче аккумулятор пачка 550 сомда. рӯзи сеям хардагай числош да сеям хардагай. центр замок, пултакия мега, фаро ксенион, магнитофон, колонка ва чихолои нав загем. мақсад мошина ҳолатш беҳтаринай. ай учёт снимат кайгай шод надора. мақсад рамаш усилитель кайгай. ина марҳамат, касонда агар маъқул боша зангш бизанед. эълони сеюмон намегзарем. Astra F ки ёзи гуфта гузаштем, камрасход нақсшам надошт бародаро, маъқултон боша занг бизанед, арзонай. Opel Astra G. ира солиш 1990. иам дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. 28,000 сомонӣ мега, боз муомила дорад. бензин плюс газ, кузоваш хеҷибек, объем мотораш 1.6, коробкаи инам механика дӯстон. рақамош 084 34 91. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. мошина хақиқатон дестем вороди бад нест, 1 грамм эффект қатъӣ сурат гирифтагӣ нестай. марҳамат бибинем дӯстон. ҳамин рақамода WhatsApp ҳам дора, ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. ҳамин қакамоди дора ки ҳуҷҷатш тамом шудага, ҳуҷҷата нав мекунӣ тамом. як ҳуҷҷат мекунӣ, газш метӣ, 4 баллон нав. ай учёт снимат кайгай. 1 грамм чашкоҳ задагӣ, мақсад пусидагӣ барид надора. чорум эълон мо инак дӯстон. Opel Astra G. ира солиш 1990. састаянаш амихел дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. айни ҳол бародари хуҷандӣ, агар шумо ҳамин ҷа бошед, як донаи лайкчаи бесима фаромӯш накунед дӯстон. бо нархи 27,000 сомонӣ савдо карда мешавад. бензин плюс газ, кузоваш хеҷибек иранӣ, объем моторш 1.6, коробкаи яъни механика. ҳамин рақамошда мондагием 929 68 58 59. нёкунед чӣ қадar номераи зур. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. ай текст мотор дора, утилизатсия ҳаст. мошин дар ҳолати хуб қарор дора бародаро. мегирӣ мега, фақат ҳай мекунӣ. нашуд документош занг бизан мега, боз чақчақ мекунем.
ماشین سستنش خوبه میگه بیوه میگه می خریداری انیق ای پیش ببینه ماشین های کنه ایسوسه یک حالتی ماشینه ببینه بعد میگه به خوبتن مرحمت زنگ بسیم بردارو با اعلان پنجمون میگذرم که اینک دیدن ماشین های خیلی سستنش خوب حالاتشون نرمانی ماندگیم کشما ببینه تماشا کنین لایک کارا بزنین بردارو فراموش نکنین اوپل زفیرا سالش 2008 در شهر بختر یعنی که در قرغان تپه با نرخ 36 هزار سومانی سودا کرده می شود بنزین پلیس گاز کوزوفش سدان ابی موتورش 1.6 بردارو коробкаш механика рақамаш 187 67 1151 ҳам ватсап дора ҳам дастӣ астра зефирамон як нақс дора моторш дуд мекуна мега ходовоиш соза коробкаш соза газ еврочор зага краскаш родной неки камтара краска талаб шидаги документошам тамом шида будай дӯстон барами ганда арзон фурӯхтасай ради интерес мақсад занг назанен нарх навои охираш ҳамия мега бардоро хаяка бирем бибинем мошина аввал бо ҳолат шахҷон мегатон ба эълони шашмон мегзарем дӯстони азизи ман подписчико бардори ғариб агар ҳамиҷа бошем бигӯем ки мо ай ғарибӣ тамошо дорем тара канали авто тв Opel Vectra B солаш 1990 дар кони бодомай айни ҳол нарх 16000 сомонӣ инайҷида мотор шахайхтон дидестен исно шахайхтон мефаҳмем бардоро бензин плюс газ кузоваш седан мошинча вообще танаш шиша балоно нав кузоваш седан аби моторш 1.6 яъне 16 коробкаш механикаи дӯстон рақамаш 911 00 дтг 2020 яъне ҳам ватсап дорад ҳам дастӣ савдо дар назди мошина мега бисёр арзон намешава бардоро беҳуда мега занг назанен яъне ки нархи охириш ҳамин будааст барем бардоро мошина бибинен ай пеш вуроди бад нест 1 грамм краска талабам шидаги нестай мошинами тоза охи чизи тоза дигар бардоро марҳамат аз номи канали ман қамчинешка ба эълони ҳафтумон мегзарем аки инак эълони ҳафтумон Opel Astra H меган ҳамиша соз нафаҳмидам солаш 2004 дар шаҳри душанбе қарор дорад ин мошино дани мамин бардоро медонед ки 48000 сомонӣ нарх надорад не ки дар канали автотв ҳам хеле мошино ёфт карда мешавад бардоро дизела яъне ки солярка хгб кузоваш абиё моторш 1.7 хай Astra уже маълума моторшон чанда коробкаш механикаи дӯстон рақамош 3099 5191 ҳам ватсап дорад ҳам дастӣ зангш бизанед срочна мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад як ҳафта пеш мотори вагонни задаги мега гарантия дорад бачаҳози одамои гарантия медадаи камай расписка хати гарантия мета мега 4 моҳ ходовой уман кор надора мотор коробка ходовоиш чотка гарантия мета мега иштани такси гаштагӣ нест салон кадагӣ кандагӣ пусидагӣ надора салони кандагӣ пусидагӣ надора мегирӣ мега фақат ҳайш мекунӣ ҳаштум эълон мон бардоро Opel Astra H боз солаш 2004 дар дӯстӣ агар шунавида бошен ҷиликул меган бо нархи 50000 сомонӣ қариб 48000 доллар мешава ёки эйне ба фикрам меқадар не 48000 доллар не бардоро фикрам меда камтар қариб 5000 долларда нархаш 50000 сомонӣ бензин холи кузовиш хеҷбек аби моториш 1.6 коробкаш механика рақамаш 883 28 дтг 36 ҳам ватсап дорад ҳам дастӣ салом ба ҳама гуфта соҳиб мошин як даст гаштаги тамом 1 грамм фикрша накунед дига камтар кор дора мега беронаш дигар ҷош ҳама ҷош садай сум дар кора барои ҳамин мефурӯшимш мега ба наҳам эълон мон дӯстони азиз эълони наҳамон Opel Vectra A не ки ҳамин имрӯз Opel-ора бисёр мондем ки подписчикоҳо зиқ нашаванд солаш 1990 яъне ки 1990 сол дар Хуросон қарор дорад
дарун шахахтон бинед салон чотка тозак инҷа моторш нишон додааст. дар Хуросон бо нархи 18000 сомонӣ. Бензини холи, кузовиш седан, аби моторш 1.6, коробкаш механика бардоро. Рақамаш 019 38 89 89. ҳам WhatsApp дорад, ҳам дастӣ. дар ҳолат мошин состояниеш 85% мега. Техосмотр то охири сол дорад, документашам ҳастай. Е бача дига чид мефара мошине ки бигирад як корта будкини мошин соз боша, фарқ надорад ки ӯ Vectra A ё ки Mercedes бо нархи навои арзон биёвӣ бахараш. ба эълони 10 инак дӯстон, Opel Astra G солаш 2002 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ин мошина ҳолатиш нормалия бардоро. хахтон дидесен, салоншам тозак, айбернам, айдернам, вообще тана шиша. дар шаҳри Душанбе бо нархи 58000 сомонӣ савдо карда мешавад. Бензин плюс газ, кузовиш хеҷибек, аби моторш 1.6, коробкаш механика. Рақамаш 880 888 00 ДТГС. ҳам WhatsApp дорад, ҳам дастӣ. Мошин дар ҳолати беҳтарин. Мотор, коробка ходовои 100%, кондитсионерш дар хели ях 100% хулас мошин 4 баллон нав, гази 4 ҳуҷҷатош солонаш то моҳи феврали 2025 утилизатсияам дорад. барои мелоч корош камтарак арзон мешавад. барои яъне ки корои меличиш камтар боз муомила дорад. марҳамат бародаро, срочно пул дар кора мега, барои фурӯхта истамаш стройка дорум мега. ман стройка дошта бошам, ростига мошин ма мефурӯшам мерава. марҳамат, Opel замон 2002 сол. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, мутмаинам ки ҳамаи навори имрӯзаи каги ман ба бисёр давом маъқул шиданд. рақамҳои моро дидесем бародаро, дошта бошед. агар хона аз тарафи Душанбе касе ки хона дошта боша бародаро, пешкаш кунем, бесплатно рекламатон мекунам. бисёри бад сурух кесем бародаро, беҳади бад бисёр. дар WhatsApp ман нависондастанд ки хона аз шаҳри Душанбе бошад, аз ҳамин тарафу ваҳдат, фарқ надора бародаро. рақами моро диден, барои муроҷиат метавонед ки ба мо занг бизанед. як донаи лайка фаромӯш накунед. ташаккур, то ҳамин дам бо мо буден. то наворҳои оянда дӯстон, паноҳтон ба худо.